салому алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯза ана де комнатави як веранд ремонт. хонаи пешинаи шикатуршам шикатури пешина будаг. Фақат мо углора ба фуген рост кардем барои абойзанимона ки тоғри бигира. 4 угла мақсад шпаклевкаи нав кем абой задем, потолок простой ам фанерияи люстрша алиш кардем, краскаи навзадагӣ ҳамара ремонт кардем. Ремонти бюджетни. ҳозир шумо нигоҳ кунем ва баъдан ман мегӯм ки опиши чанд сомонӣ расходчидагие дар ҳамин хона. ҳамаи ҳамин материал айхнон ремонтчидагие бародарон. ина люстраи детага дорем арзона иншоаллоҳ. ина сетагошам ҳастаи 4 тага 5 тага кадом намуде ки дар кортонай абой задем. ҳама плинтуси поёнзадагӣ ҳама ина гил ба гил чотка тоғри кардагиай углора ба фуген рост кардем ки абойзанида ғамната тоғри бигира. ҳамаи фуген қати рост кардагӣ тоғри углора баровардем ва дар шикатури канда шикатур гананда вална бисёр дорад. мо абой задагем дар навор мумкин натоҳо не ки вална гананда бисёр дорад. ҷои валнора подправила ҳамара фуген қати 0 кем швакиловка кем баъд абой штем. и верандаш будак бародаро. ана ин дари главни ам калидор медрой дари главни мешава. ана дасти рост хона мешава. ин хонаи меҳмонхонаи ишам абой омадаги айна дедона люстр мондем. 640 ба 310 хона баландишон 2 метрай. стяжкашам стяжкаи навай тана ҳама абоёи нав омаги чӣ хеле гуфтем. ана углора фуген қати рост кардем баъдан абой задем. трезо алишидаги трезои пластикои нав задем. хулоса ҳамаи амира хонаи пешина будан айнол ремонт кардагием. ана баъзе бародарон менависонанд ки шикатура бигардонем ҳатмия ё ки потолоки фанера биканем фигура бизанем чикор кунем ки хонаи пешина навигарӣ кунем. ина бародарон мо хонаро ҳамара ремонт кардем ба идеяи хидмат. мақсад иҷа хостем рисунка бибурорем. ҳозир ба ида кам мондагие вақт рисунка набуровардем. баъдан вакруг фигура меояд. абои моишни гарантиш қати ҳама қоидави материал айхидмоне бародаро. касони дар абои люстр галаген лента чизе ки дар корай иншааллоҳ ба нархи дастрас ва качествои баланд равонтон мекунем бе проблема. фақат номерои болои экран мондагӣ да бинависонед нашуд нарх наво суҳбат мекунем. ремонтҳомонам ки ҷои дар нархҳоам тоғри бигира ремонт ҳам мерем бародаро. ин абоё ҳама чотка ғалтидагӣ. ана ҳозир мерем ба сеюм хона. дай ростакида медрои прамои сеюм комнаташай. ин комнатае ки ана барои шиштане барои хичол мақсад. ин комната барои шиштанай як гил задем вале қатӣ гилои падабоини нигоҳ кунед хел ба зеб омадагиай. паласашон партофтагием паласаи сиёҳ гили шоколаднина. ишам люстр задем люстри сетага сети шоколадни подсвети гил тоғри бигира. ана боло сиёҳа иҷои шоколадни подсвети гил подборкаем люстра задем. ана и выключателмона хай алиш мекунем. выключатели нав мемонем. трезаи ҷамъ алишидагиай. ана дарош краска шидагиай. даро алишидаги нестам ба хотири дароро мо алиш гирифтем тора далбит мекунем. вақта бисёр мегирифт ба ҳамин хотир алиш кардаги нестем. баъд шароитам нигоҳ кунем. ана тоғри нагирифт шароито ба ҳамин хотир дарша алиш накардем дараш истод. хаҷа ҷои печка ин хонаи мешиштанишай. танаи девор моишни ҳама гаранти қати пол краска кардагина ҳама тайёре бародаро. ва касоне ки мехоҳед ҳам ремонт кардан метавонед дар ватсайи мо муроҷиат кунед. нашути нарх наво суҳбат мекунем ва материалам дар кор боша материала равонтон мекунем. фақат дастгирӣ фаромӯш намекунем бачаҳо чара ва дар канал обуна мешем. ва фикрои худтонро метавонед бародаро дар комментария бинависонед ва ҳар яки шуморо бародаро худованд нигаҳбон бошад то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.